Мо ҳайронем бачам. Ҳар коре ки мекунӣ, як бора фикр карда кун. Фикр кардам, ҳамин кӯшиш кардам, намегирем. Охир кӯшиш ту чӣ накора? Ин қасол ман кӯшиш кардам, тура хӯрондум, хонондум, пӯшондум, ки пага як вай шави охир. Наход ба ҳамин меисти ҳамин хеле вазифада. Ҳамин хел кӯшиш кардам, уно шумо занг зада буде, гаптонро нагирифтан, айб ма чӣ? Чо гап мана нагирифта? Хай рафтам, гуфтам, хел бояд директор мешидем, гуфт не. Вай рафиқ ман вай бародар, чӣ хел мара намегирифта? Биё рафтем кани ози ман ҳамин Ҷурахон рафиқ ма гап занам, гиряҷа директор монота. Э, шарманда кардӣ ту охир. Я камтар буҷум. Ака бачам, ҳамин дар зиндагӣ як одам бояд дилёр бошад, фаҳмидӣ? Одам дилёр бошад. Ина рафиқи мана бинозӣ, чӣ хел кора хуб мекунад. Агар боло бихоҳӣ. О, биё, биё. Биё. Ассалому алайкум. Э, ва алайкум ассалом. Э, Ҷурахонҷон, чӣ хел? Дуруст, сози. Сози, ака, саломатиён назм, барнома ки. Биё бачам, биё, биё бачам. Биё. Биё, ман ҳамҷо мешинем. Биё, Ягон чиз. Сози. Чӣ хел бародар, соз, ти? Ара пуш кадом шамол паро. Шини ҷан, шини. Ҷо кадом шамоло. Ин свет свет назна, ин чӣ хеле? Не, не, ҳамаш ягон чӣ намешавад. Меши ба ҳазор. Саломатиён хуба бародар? Хӯракон наза. Шукр, мо тем гаштем. Ман бачам кати майда майда. Диди, акаи Ҷурахон та диди? Бале, бале. Ана ин кас акаи Ҷурахону. Мо бисёр бародари қадрдон. О, бачаи калони ай. Охи и кор мекуна, и хеле жуд кор мекуна, и чанд сола ами ме кор мекуна, кор мекуна, бачаи суст. Ҳамин кор кунам, ба майда майда меомӯзод охир. Охи то кай меомӯза? Э, ака, вақташ Чанд сол кор гузашта. кардааст? Як чанд сол шуд? 8. 8 сол шуд. 8 сол, но? 8 сол. Одамо ҳамин як сол кор мекунад, роҳбар, як сол кор мекунад, роҳбар. Охи илми олӣ дорад. Нахуд дар 8 сол ту ҳамин мегӯ ҳамин о чо сустаи бу ака? Барои чиста? Барои он ки ҳамин муовин, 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 э, ту мегӯн раис намешӣ охи. Ола ҳамин рӯз гуфтам ки биё рафтем пеш ҳамо акаи Ҷурахон, як бародар дорум, бисёр бародари қадрдона, биё равем, як маслиҳат кунем, гира як ҷо роҳбар монад охи. Дониши соз охи? Охи гуфтестам ку донишкадаи олӣ тамом карди, я ту? Донишкадаи олӣ тамом кард. Донишгоҳ не, донишгоҳ тамом кард. Донишгоҳ, донишгоҳ тамом кард. Ҳуҷҷатош як бинем ку, ҳуҷҷатош ҳаст? Ҳуҷҷатто кани ҳуҷҷатто бачам? Мошина. Ҳа, ҳуҷҷатора як бинем, ҳуҷҷатора баъд насиб бошад. Дара биё. Хай, баъд мебинем да. Ози бародар, ози як камтар кора, баъд зангтон мезанам. Майли. Хоб, майли. Дӯстон на занг мезананд, на? Ҳай бисёр занг мезананд, хай дар вақти ҳамин вақти ёр. Биё. Биё. Э, биё бачам, биё, биё. Биё ку. Биё бачам. Чӣ биё? Э, қанд. Зане ки ма ҳамин Ин ҳамин ҳуҷҷатош. ҳуҷҷатош. Ҳамин 8 сола муовин кор мекунад. Як кориш ба ака болотар бо фахри мо мешавад, а? Ҷои кораш хай соз. Оре, мана. Агар ҳал мекунад. Муовин, муовин то охири умрта дига муовин меёхӣ. Мешава роҳбар шамад. Янҷо як директор моша. Ҳамин бачаи хитам ман директор мондан ҳам метавонам бародар. Чӣ ба ака, о илмаш олие ку? Ман фаҳмидам, илмаш олия, леки кори хубам дорам. Леки иҷада гап айдам. Е, ташкилӣ гап нест. Ташкилӣ мекунам ака. Не, ташкилиятара беста. Оттай нимкосада бо нимкосаи дига гап айда иҷа. Чӣ гап? Медонӣ чӣ гап ай? Намедонӣ. Инам ҷаку фамилияи ҳамина алишканда ку. Фамилияи бачаи ман? Ҳо. Чӣ ба? Медонӣ барои чӣ? Барое ки фамилияш муовину вай ия ҳаёт муовин кор мекунад.